Абду! Ҳа, раис гӯйди? Ҳа, раис. Он метро кай меҷадаку? Метро Роғун кай буд шавад, сони буд меша. Куҷо? Роғун. Он яхти худатон кор каросиду? Ҳеҷ гап не, як соли 2067 буд мешад де. Вай метрои Хуҷанд ки баробар меафтад? Ҳа, баробар меша. Абду, вай напарниктон би Хуҷанда? Вай напарник. Шумо унҷанда кор кунед, вай инҷанда. Ҳасансӯми шумо? Ҳа, мо Ҳасансӯ. Андаза нест. Оба белатон навшудастку, значит бепутиш дасти. Навшудааст, навшудааст, ҳа. Э, раисам ишкамшо калон шудасан, значит белам навшудааст. Раиса ку ҳаққи вой хӯрсиам, ман ҳаққи воям. Думойми? Эхи метро куҷое мешад охи? Вай раистон улаван хиш деги, аз метро. Ҳозир ман агар нағз хӯрам, мумкин тезтар кор кунам. Ман ҳаққи вой хӯрсиам, ман вобсиз кор кунам. Э, раис чивай коргато хушидиги вой? Работи, тот съест. Раис, коргато мени хушидиги вой, худи бел боин. Худтон қашти бурафтед. Ин чӣ? Э, мана гӯш кунед ки ҳамон коллегатон куҷо бози? Қоқандами? Ташкентба.